Салому алайкум дӯстони азиз. Бисёриҳо аз ман мепурсанд, ки чаро ман Софсавдоро реклама мекунам. Медонед чаро? Софсавдо муддати 4 сол аст, ки кору фаъолият дорад ва то имрӯз ба беш аз 10 000 муштариён манфиат оварданд. Агар доруҳои Софсавдо результат надод, ҳатман ба шумо пулҳоятонро бармегардонанд. Манфиат ва муддати доруҳо: дар муддати 2 моҳ мӯй ёриш баровардан, дар як моҳ аз 8 то 10 кило фарбе шудан ва ё баръакс, дар як моҳ аз 7 то 10 кило хароб шудан, шикамро гум кардан, пресс баровардан, доғи сафед ва 100% зарари псориазро гум кардан, барои қад давондан ва мардонагиро панҷ маротиба афзоиш додан. Ҳама инҳо муҳимтарин маҳсулоти табиӣ мебошад. Бо нархи арзон харед ва муҳимтар аз ҳама, муштариёни доимиро тӯҳфаҳо интизор ҳастанд. Софсавдо ҳамеша ва дар ҳама ҳолат бо шумо. Оҳ, чӣ хуб аст ҳавои тоза! Аҳ, қумандон бениҳоят хуб метобад. Либосе, ки мо ба ӯ пӯшондем, мезебидааст. Умед мекунам, ки ту рамзро мекушоӣ, Драган. Боварӣ дорам, ки рамзро мекушоӣ, қумандони ман сиҳату саломат бармегардад. Дониста бош, дар акси ҳол пора пора мешавӣ. Саросема нашав, ман бояд онро хабар гирам, то набинам, чӣ тавр онро мекушоям. Ману дӯсти азиз як рамзи муайян дорем, шояд ҳамон бошад. То набинам, чизе гуфта наметавонам. Наваскар, бомбаро мебинӣ? Қумандон, бомба бо истифода аз рамз идора мешавад. Вақте таркидан ки наздик шуд, овоз мебарорад. Коре карда онро безарар кардан лозим аст. Ин хел бошад, бомба фосилавӣ идора мешавад? Не, қумандон, бомба дар бадани қумандон насб шудааст. Ҳамин ки вақташ расид, метаркад. Чӣ қадар вақт дорем? Камтар аз 10 дақиқа вақт аст. 10 дақиқа? Қумандон, мо камтар аз 9 дақиқа вақт дорем. Шунидӣ? Камтар аз 9 дақиқа вақт доштем. Шунидам. Пас аз 9 дақиқа ҳамаш ба поён мерасад. Қумандон, кӯмак мекарда бошад. Инро ту мегӯӣ, Наваскар? Бомбаро худат нагузошта будӣ магар? Агар натаркад, медонӣ чӣ мешавад? Каме тирпаронӣ ба амал меояд. Ҳар чӣ ки нашавад, Драганро намедиҳем. Бале, ҳеҷ гоҳ ин палидро ба онҳо намедиҳем. Қумандон, хуб ҳастед? Хубам, Явуз. Либоси низомӣ мезебидааст. Ташаккур, қумандон. Каме зер мекунад, вале гузаранда аст. Албатта. Истед! Мо Драганро тафтиш мекунем. Сабаб? Барои эҳтиёт. Тафтиш мекунанд. Наваскар, ту чӣ фикр дорӣ, намеёбанд? Ко бубинем, инҳо чӣ мекобанд. Ҳеҷ чиз намешавад. Тоза. Офарин, шеракам. Бомба кифоя аст, ки Драганро бикушад. Хавотир нашавед, қумандон, пора пора мешавад. Нахуст пойҳояш парида мераванд. Ба ҷаноби Огоҳ саломи моро бирасон. Қумандон, акнун чӣ кор мекунем? Ман бо қумандон гап задам. Қумандон бо роҳбарият суҳбат карданд, гуфтанд, ки иҷозат аст. Яъне ки ивазкунӣ мешавад? Мешавад, вале мо нақшаамонро каме дигар мекунем. Фаҳмидам. Драганро медиҳем, вале ҷасадашро. Рӯзҳои охир боақл шудаӣ, Кешанли. Бо омадани шумо ман бисёр боодоб шудам, қумандон. Ташаккур. Хуб, ин тавр мекунем. Агар ба бадани Драган таҷҳизоти гӯшкуниро насб кунем, бо эҳтимоли зиёд онҳо онро меёбанд. Мо наметавонем, ки таваккал кунем. Ҷанг карда ҳам наметавонем. Мо бояд ягон нақшаи дурусту мушаххастарро кашем. Чӣ кор мекунем, қумандон? Наваскар.